аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Юнус Юсуфӣ, Киштии Нӯҳ, роман. идома. ин гуна ба деҳа расиданд ва то мурдаро такфину тадфин карданд ки шом расид ва ногоҳ ҳама ҷоро сукути сангину нафасгиру ҳузнангез фаро гирифт. аммо одамҳо ин ҳолу ҳаворо сапедадамони рӯзи дигар, ҳангоме ки навҳаву нутбаи гулафшон аз дили оҳан гузаштаву ба гӯши онҳо зад дарёфтанд ва низ ошкор карданд ки сукути ҳамаҷову тарсзо монанди туману нам аз хонаи меҳрафрӯз боло мешуд ва чун садои оҳантароша дар рӯзҳои барф ғайр аз нолаи тархи зан дигар ҳеҷ гуна садо ба осмони гӯшҳояшон раҳ намебурд. ин ҳамон сукуту оромии вазнину бимангези пиромони чашма буд ки инак садоҳои дуньёро мекушт, вале нолаи занро монанди ноқили барқ ба дурдастхо мебурд. ин ҷо ба маврид аст ёд шавад ки чаро зан пас аз хезед хоҳараки Шамшоду гуручуби шавҳар танҳо сапедадамони рӯзи дигар ба худ омаду навҳа оғоз кард. масъала ин гуна буд ки он рӯз дунболи фармони Шамшод, вақте ки нигоҳи гулафшон дубора ба хирмани хоки зарду мурдаи шӯ зад, вазидани боде андакро ҳис кард ва бо таҳайюру тааҷҷуб сукути розомези гирди чашмаро дид ки монанди шохобе аз таноб ба сӯяш мешорид. пайкарашро чун ғӯзаи пилла мепечид. ҳамзамон ҳама эҳсосу андешаҳо дар сару дилаш мемурду нопадид мегардид ва ӯ чандон ки мекӯшид чорае ёбаду худро наҷот диҳад, ба ҷое намерасид. барои ҳамин дар он муддат ки ҳамдеҳон ба сари мурда расиданду зеру рӯяш карданд ва ба фармони Шамшод дастак сохтанду ба деҳа оварданду гӯраш карданд, ҳарфе аздаҳонашу донаи ашк аз чашмонаш берун наёмад. баъд аз сари шаб то дами субҳ ки ногаҳ сукути монанд ба ғӯзаи пилла тора тора аз даври танаш кушода шуду фазои рӯсторо печид, эҳсосу андешаҳо нарм нарм ба сарашу дилаш баргаштанд. навасони тан тунду мавҷи хун дар кафи дастҳову рухсораҳо баланд гашт ва зан аз нав ба жарфнои фоҷиа расид ва бори дигар бо сӯзу дард нола оғозид. ҳангоме ки аз хона ба хона мегузашту рафи китобҳоро медиду рухдодҳои шоми дирӯз пеши чашмаш зинда мегардид, тунд аз дар мебаромаду дарҳота мерафт ва даст дар гиребони фалак мезад ки чаро ҳамеша онҳое ки виҷдону имон доранду неку бадро мешиносанд, рост мераванду рост мегӯянд, аз ҳарому хиёнату дурӯғ мепарҳезанд, чун дона ба дӯли осиёбат меафтанду зери чархат орд мешаванд. чаро ҳамин меҳрафрӯз набуд оё ки 20 сол буду шудашро ҳама ба мактаб дод, китоби дуньёро хариду гирд оварид ва ҳар бор пеш аз он ки дар синфхона пеши рӯи бачаҳо истад, то якпоси шаб аз китоб ба китоб мегузашт, саҳфа саҳфа ёддошт кард. субҳ бо чеҳраи кушоду дили шод ба дабистон омад ва ҳама таҷрибаву донишу малакаро сарф сохт то пушти парта нишастаҳо фаҳманд ки одам будан ҳамин виҷдони бедор доштан аст. дигар сифатҳои нек дар ниҳоди кас аз ин тухм мерӯяд. вазифаи омӯзгор аст ки нагузорад виҷдони навҷавонро хоби гарон бубарад ё дар бодлохи бадбӯи баду дад афтаду олудаву палиду палишт шавад. барои ин чунон бояд сохт ки навҷавон дар навбаҳори умр шаҳди гулусӯзи виҷдони бедору ҳушёрро бичашад, ба чакоди шодии ширинаш бирасад, аз он баландӣ ба зиндагӣ нигараду аз неку бадаш дуруст пай бубарад. осон набуд аз ин роҳ рафтану ба муроди дил расидан. меҳрафрӯз дониста буд ки бисёре аз навиштаву нигоштаҳои имрӯз ба дард намехӯрд. барои ҳамин ҳамеша рӯ ба устураву афсонаву масал мебурд, аз инҳо ёриву мадад меҷуст. ва он дам ки медид омӯзгор китоби дарсро бо нархи гарон ба талаба мефурӯшад, аз роҳи тамаъ чашм ба киссаи кӯдак медӯзад, навиштаҳои фачу лачи вазиру вакилу ба ном адибро аз ин роҳ ба сари ӯ бор мекунад,
дилсарду парешону нигарон мегашту метарсид ки фардои сарнавишт чӣ гуна бошад ва дар шӯро садо баланд мекарду гоҳе даст дар гиребони мудири мактаб мезад. аммо замин сахту осмон баланд буду саманди вақт инак зери рони нори нардҳо ҷавлон мезад ва чамбари наумедиву ночорӣ даври гардани ӯ тангтару тангтар меомад. зан гоҳе то ҷое дар ангораи дарссозиву дарсгӯии шу фурӯ мерафту шикваву шикоят аз вайронии замину замонро ба фалаки атлас мебаровард ки мегуфтӣ дар суги меҳрафрӯз нола намезад, балки барои мактабро гузоштану ин гуна бемаънӣ мурданаш назди ҳамдеҳон ӯро сафед мекард. ҳамон рӯзҳо буд ки Гулафшон дунболи сапедадамон навҳа оғозидану соатҳо аз дасти ситами дунёву номардии зиндагӣ нолидан ногаҳ пай бурд ки андешаҳо дар пайванд ба аз кадом сӯ омадану ба кадом сӯ рафтан монанди ғизо бӯю маззаи гунагуна доранд. вай инро дар оби даҳону рӯи забонаш ҳис мекард. ногаҳ хонаи дилаш лабрези тарс мегашт ки шояд ба дунболи дарду ғами зиёд девона шудааст ё бемор асту забонаш мазза намечашаду машомаш бӯ намефаҳмад. барои ҳамин танаш аз роҳи андешаву эҳсос бӯву мазза хоб мебинад. дар ин гуна лаҳзаҳо вай нохоста ошхона медаромад, як қулту об менӯшид, пораи нон мегазид, қутии чойро мекушоду мебӯид. ҳама дар ҷояш буд. забон мемазиду бинӣ мешамид, вале дилаш аз кадом паёмади нохуш дарак мебурду даҳлизаш лабрези тарс мегашт. ва ҳар бор ки зан ба ин ҳол мерасид, оромии осмони рӯсто вазнинтару нерӯи фарёду фиғонаш бештар мешуду ба дуртару дуртар мерафт ва ҳамсояҳову ҳамдеҳаҳо ба хонаву дари ӯ ба шубҳаву бадбинӣ менигаристанд. андак пас овоза гашт ки нолаи зан дар шаб монанди селаи парранда дар осмони рӯсто давр мезанад ва беш аз ҳама чорпоёнро девона мекунад. ҳайвонҳои безабонро пиндор нештар ба дилу ҷигарашон мехалад ки кафк аз даҳонашон равона сар ба дару девор задаву оҳанги фирор мекунанд. дунболи ин овоза Гулафшон бори чанд нимашабон пинҳон кӯчаҳоро гашт, вале ҳеҷ гуна садое ба гӯшаш назад. хулоса кард кори душманони меҳрафрӯзу бадбинони худаш аст. дар ба рӯ басту қуфл ба даҳон зад ва инак даруни дил хок бар сари шу мекард ки ба гапи ӯ гӯш накард. шу курбанони даҳону эҳтиром ба пеша наовард. бадтар аз ин рӯ ба ҷое оварду даст ба коре зад ки ҳеҷ одами солим ақл намерафту намезад. акнун вай аз кӣ умеди ёриву дилдорӣ кунад? суфраи дил пеши кӣ кушояду зуволаҳои дарду ғамро намояд? як шодони шаҳид буд ки ларзаи дасту бозу инак бар сараш гузаштаасту дигар наметавонад бурро ҳарф занаду нон ба даҳон барад. дод аз дастат фалак. шабонгоҳон чун парранда ба пайдо омадани нолаи Гулафшон дар осмони рӯсто аз оғози фоҷиа дарак оварда буд. гӯё сокинони фаркатро аз куштори тарсбори меҳрафрӯзу дунболаш расидани ин бало эҳсосҳо фурӯ наншаста буд. ҳоло ки ногаҳон дарёфтанд зури гармо ба савдои дили тобистон мемонад, на оғози баҳорон. дар ин рӯзҳои солҳои пеш теғаҳои сапеди зар ҳамеша фурӯ рафта дар дили абрҳои сиёҳ буд ва ҳатто дар рӯзҳое ки осмон обӣ буду офтоб тобон, боди сарде аз он ҷо сарозер меомад. ҳавои деҳистонро сардгину нарму форам мекард. ва мас дар ҳамин рӯзҳо бошандагони рӯсто боре ногаҳ дар меёфтанд ки кӯҳу руду растаниҳову паррандаҳову онҳоро дар миён чизе ҳаст ки танҳо баҳорон аз худ дарак медиҳад. ва ҳангоме ки дарахти ҳама гулро мебинанд, хондани сору булбулро мешунаванд, пас аз борон бӯи серу пурбору бо маззаи овешану пудинаро мефаҳманд, бовар мекунанд ҳамроҳи замин дар кадом шодии кайҳонӣ шариканд. инак аммо осмон ҳамеша гардолуду сапед буд. ҳар рӯз нигоҳҳои бешумору умедвори рӯстоиёнро ба сӯяш меовард. пазмонӣ ба озарахшу тундару боронро дар дилҳои онон гарм мекард.
сипас пиндор ришханд ба ҳоли ин бечораҳо мезад, ки чун пораяхи дар баҳри гарм уфтода об мешуду гум мегашт. мардони мурод ҳамон ки бо истифода аз фановарии замон пеши пармаи қадимиро нав карда буду меҳрафрӯз ба воситаи он аз дили шах ҷӯ кандаву оби чашмаро ба боғ оварда буд, аммо об монанди оҳани ба оҳанрабо ҷазб шуда сӯи ғут омадаву дар шикофи бӯнаш фурӯ рафта, ҳеҷ гуна роҳи ба дигар су бурданаш набуд. ба поси он ошноӣ пас аз як ҳафтаи марги меҳрафрӯз ба расми ҳамдардӣ ба фаркат омад, аммо чун шоми дер расида буд, шабро дар хонаи шодони шаҳид рӯз кард ва ҳангоме ки субҳ сари дастурхон нишаста буданд, ба мизбонон шикоят кард. шаб хомӯшак дасту пома шудгор кард. шодони шаҳид, ки ларзиши дасту бозу инак ба сараш расида буду онро монанди раққосаки соат якмарому бардавом ба чапу рост мебурд ва ба ин сабаб ҳарфаш низ буррон набуд, сар ба зер канда канда гуфт: найзори лаби дарьё хомӯшак дошт. ғӯкҳо намемонанд тухмашон зиёд шавад. нори нарду нора қир кард. мардони мурод афзуд: медонам. меҳрафрӯз гуфта буду қасд дошт баъди мушкили оба ҳал кардан аз ин боб ба марказ шикоят барад. ман ваъда дода будам, ки ҳамроҳ мешавам. шодони шаҳид пиндор ҳарфи мардони муродро нашнид, ки гуфт: хондани шабҳои ғӯкҳо ин қадар хотира ҷамъу дила шод мекард, ки мегуфтӣ кӯдаки ширхорию модар сари болина далла мегӯяд. ба ёди он рӯзҳо дилам гум мезанад. сомиёни азиз, шумо пораеро аз рамани нависанда Юнус Юсуфӣ бо номи Киштии Нӯҳ шунидед. идома дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.